ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамаз сурат маълумотро дар ватсап иморӣ кунед. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ ваҳдат, ҳисор, турсунзода, хова, қурвонам ҳастад ва аппарати фурӯшӣ ҳастад ки барои семен блок барорӣ. дӯстони азиз, барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 162 000 сомонӣ. бардорон мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем, лайкора гузорен. марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон. хонаи дуошина аст ки қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт. ҳамагӣ аз саршавии бозори корбо то хонара 9 километр роҳ ҳастад. обшим 2 сотиқ замин ҳастад ки 14 хона кардагии тайёра бардорон бо калидор обсвет подвал проектҳои замонаи проектҳои турецки. дӯстони азиз, ки проектҳои навакатиай хона монтаж кардаги дар теза часпондага хона под абои тайёр ҳастад ки фақат як ранг бор ҳамихе коро мондаги ҳастад. бардорон обсвет ҳамаш қоидавӣ ҳастад, ҷои беҳтарин дар шаҳри душанбе аз саршавии бозори корвон ҳамагӣ 9 километр то хона роҳ. хонаи дуошина ҳамагӣ бо нархи арзон ҳастад ки 295 000 сомонӣ. бардорон боз арзона мешавад. рақамҳо якумшон 918 ҳастад кор мекунад ва дуюм рақамшон инашам кор мекунад ки позитсияни ҳар ду рақамшон яъне ки 24 соат кор мекунад. кадоме ки наличи кати мегирад бо арзонтар мешавад. марҳаматон азиз, хонаи арзон дуошина бо проектҳои нав, проектҳои турецкӣ. дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо занг зада пурсен, савдо мешавад. агар шумо дар манхалаи хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама ягон маҳсулота чизе ки набошад, дӯстон азиз, дар ватсап иморо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. лайкотон нагузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорем, силкаша падисаш кунем. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар рӯдаки ҷамъати чоргултепа деҳаи баҳористон хонаи 419 ҷои беҳтарин. ҳамагӣ 7.5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардагии тайёр главни обсвет аст. ошхона, бания, кухни, дегнонхона ҳамачи дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди атрофи хона пол ниход маҳкам, аз ду тараф кӯча дарвозача дорад. дӯстони азиз, хонаҳо мегӯяд дароншо калон астад ва ҳавлиш кушода астад ки метавонем ки боз ягон хонаи дигар наздашта кунем. наздики лаби роҳи калон мактаб, поликлиника, мағоза, милисахона, масҷид, аптека ҳамаш дар наздикии хонае. то бозори калона мегӯяд ҳамагӣ 15 километр яъне ки аз хона роҳ ҳастад. аз хона 15 то бозори калона ҷои нағзае. дегдонхона ҷои нонпазхона яъне ки танур, чакдон ихелӣ чизоам дорад. аловхона ҳамачи дорад. хоб дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 $. дӯстони азиз, дарони хонаҳоне ки ремонти замонави, ремонти средне яъне ки барои зиндагитон мешавад. чанд намуд дарахтони мебадиҳанда дар наздикиш ҳамачи дорад. ҳамагӣ бо нархи 35 000 $. бо арзонтар мешавад. ҳама намуд ҳуҷҷата дорад. якум рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошам мегафонаи позитсияни кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат тамос гирифта бештар маълумотро пурсагем. бо арзони муомилаи хубам дорад. марамат аст хоначаро ай дастати хонаи беҳтарин қачон суҳбат кунед, арзон мешавад, занг занед. сеюм эълони имрӯзаи мо аст бардорон аппаратҳои фурӯшӣ ҳастад ки аппарати семен блок барорӣ бардорон ки дута ҳастад ки ҳардушон нав ҳастад. ҳамира мегӯяд нав харидем, камтара мегӯяд кор кардем, дигар зурмо нарасид мегӯяд барои кор кардан ҳамихе баъд мегӯяд мефурӯшем, мегӯяд соҳибшон ҳардушон нав ҳастад. қатиш презанак дорад. айни ҳол дар территорияи ноҳияи фархор қарор дорад. нархи як донаш 5 000 сомонӣ ҳастад. бардорон ки фақат маточаша мезанен, кортона сар мекунен, моторша мезанен, кора сар мекунен. ҳардуш мега 5 000 мега 10 000 сомонӣ ҳастад. бо арзон ҳам мешавад, ё ки ба ягон гов ё ки мошинои нексикати алиша мекунам.
дӯстон аз як бизнес тайёр аст ки ира мегирем фақат мисол кор ме айни сезони ҳамин аст ки айни гармишид мегирем мисол сменблок бурбарда мефурӯшад агар кадоме ки тонад яъне ки шумо арзон меқимат дар хонатон мегирем кор аст як бизнеси тайёрае ҳар душам мегӯяд мисол 5,000 сом бадрон бо арзон мешавад дар ноҳияи фарқҳо якум рақамошон аст мегафон дуюм рақамошон рақамҳои расия аст ҳар душон кор мекунад агар кадоме ки сум кадоме арзон мешавад ва кадоме ки алиш мекунад ба ягон гов ёки буққа ёки ягон мошинои нексикати алиша мешавад марҳамат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем чорум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе чӣ хеле ки шумо дар комментариро хоҳиш кардем ки замин аз сирато душанбе ё ина баъди шумо замини тайёр аз наздикии бозори кушониён замини фурӯши бадо дар шаҳри душанбе деҳаи шодоб чагатай рӯпарои бозори кушонӣ назди бозори кушониён ва лаби дайро бениҳоят ҷои хуб дай ҳамагӣ бадрон 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки яъне зиёдтиш карди қариб 6 сотиқа мегӯяд соҳибшон дарахтони мевадиҳанда дорад ҷои гараҷи мошинмонӣ ва дутага времика хоначам дорад ки времика дорад яки сурат данеса яки ҳаминҷода ҳастае галауни обсведаса лаби дайро наздик ва бозори кушониён гедажда одамо зиндагӣ доранд замини ҳамвор барои хона кардан нархи замин мега бо маслиҳат мега фурӯхта мешавад шумо занг мезанед қатшо маслиҳат мекунед нархша ба шумо гуфта метиҳам хай мумкин арзона қимата инаша худатон занг зада аниқ кунед ин ҳамин рақамошон аст рақамҳо расия аст кор мекунад дар ин рақамошон ватсап имо пайваст дорад аз ҳамада хубаш дар номерошон занг занед дар ҳамин рақамҳои расия ба шумо дигар маълумотша мефаҳмонанд ҳуҷҷатош 100% дарахтони мевадиҳанда дорад барои хона кардан дӯстон аз лайкотон нагузорем фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз доред падисаш кунед дар якка занг занед аз заминшона маслиҳат карда харед чӣ хеле ки аз душанбе хоҳиш кардед марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гиред панҷум квартираи фурӯшӣ аст баъдрон аз сиратура душанбе астае ки дар райони синно гипрозем кӯчаи баҳор духонага квартираи баъдрон ки дар 8 ошина қарор дорад доми 13 ошина астае ки дар 8-умаш қарор дорад обшим 68 квадрати метраи баъдрон ки даже сехонага чорхонага метавонед кунед галауни обсвет ҳастае ошхона ҳаммом ҳуҷҷатхона дорад хоб ремонтошам хай дӯстон азиз сода аст барои зиндагитон мешад дастрошам мегӯяд фурӯхта мешад бо нархи 360,000 сомонӣ ки боз арзонтар ва муомилаи хубам дорад одамоне ки наличи сумкати мегирад омада мега аз пеш бинанд арзон мешавад лаби рода доми 13 ошина дар 8-умаш қарор дорад ина рақамошон астага аст кор мекунад кадоме ки дар кор аст ба замин рақамҳо дигар маълумотша занг зада пурсем дӯстони азиз шумо дамагарам хали квартираи фурӯшӣ ки бошад ё ки хона заминмӯшӣ фарқ надорад барои реклама чизе ки дошта бошед ватсап имо кор мекунад пазитияни рӯй кунед сурат маълумот адрес рақамотон лайкотонам фаромӯш накунед ва силкаи навор дар ватсап имо падисаш кунед шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи оқилӣ гуфтага аст соҳибшон ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки седар хона кардага баъдрон ки хона коробка деволош бардошта болош нопӯшонда ошхона баняшкил баъдрон ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% кришаи хона нозада седар хона мегӯяд обсвет дорад дар наздикиш мактаб ҳамин хел чизҳои лозимӣ дорад лаби роҳда одамо ҳама зиндагӣ доранд фавран мега фурӯхта мешавад мега сум дар курай бо нархҳои арзон ҳамагӣ 50,000 сомонӣ аст баъдрон ки срочно мега сум дар курай илтимос не ки беҳуда мега занг назанед фақат барои одамони харидор ба кадом баъдрон ва дӯстоне ки аз територияи шаҳри ҳисорам хел хоҳиш карданд хонае ки замине ки бо хонаи коробка ина ба шумо вариантҳои хуб 50,000 сомонӣ аст ки фақат болоша мепӯшонед дар тирезаш каторам хел корош мондага аст рақамошон мегафон аст марҳамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд яга квартира астае ки аз територияи шаҳри душанбе рӯдаки фабрика мегӯяд соҳибшуд гардиши фабрика мегӯяд кӯчаи истиқлол 2 хоб дӯстони азиз духонага квартира астае ки дар 3 ошина қарор дорад 60 квадрати метрае хоб хона мегӯяд дар наздикиш мактаб садиқ коллеҷи тиббӣ хоб масҷид ҳамачи дар наздикиш дорад 3 ошина 60 квадрати метр доми нав астае ки ҳама зиндагӣ доранд доми
4 шона. Ремонтҳои замонави кардагӣ ҳамааш шароитош муҳайё аст. Кадом маълумотша ки нафаҳмидем аз соҳибашон пурсида мегирем. нархи квартира мега ҳамагӣ бо нархи 300 000 сомонӣ ба дрон арзонтара мешавад. Фақат барои одамони харидор мегад арзонтара мекунем. дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. обу барқаш мегад яъне пансиони аст, яъне ки об ва свет пансиони дорад. дар наздики чихелтон мактаб, садик, коллеҷи тиббӣ ҳамин хел чизо дорад. марамат занг занед бо маълумотҳои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гиред. гардиши фабрика, кӯчаи Истиқлол 2, Рӯдаки, Душанбе. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ба дрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ. мияз кабинат гуфтагӣ аст соҳибашон маҳаллаи Дарвоз. ҳамин хел маълумотҳо наистиянд. ҳамагӣ ба дрон 2 сотиқ замин астае ки ду дар хона кардагӣ тайёр бо калиддор, кухнӣ, баня, ҳоҷатхона, обсӯд пансиони астае. хобри ҳавлишам битон кардагӣ ҳамаш 100% астае ки дар наздикиш ҳама чизҳои лозимӣ ҳастае. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, мияз кабинат гуфтагӣ астае маҳаллаи Дарвоз. ҳамагӣ бо нархи 265 000 сомонӣ мега нархша бо арзон ҳам мешавад. ремонтҳои замонави кардагӣ ҳамаш қоидавие. дар комментар шумо хоҳиш кардем ки ҳамхали хонаҳо монем на баҳри шумо хоначаи арзон аз Душанбе марамат занг занед бо дигар маълумотша пурсед рақамошон мегафон. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон чи барои реклама карда бошад, ягон маҳсулот фақат надорад, сурат маълумот шода ки дар видеои оянда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳамқа хонаҳои фурӯшӣ доштем ки пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.